акбаршоҳ искандаров, яке аз сиёсатмадорони хушноми тоҷик, раиси собиқи шӯрои олии тоҷикистон ва собиқ иҷрокунандаи вазифаи президенти ҷумҳурӣ дар солҳои 1992 рӯзи 1 август ба синни мубораки 70 расид. акбаршоҳ искандаров 1 августи соли 1951 дар деҳаи кеврони ноҳияи қалъаи хумб, ҳоло дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба дунё омадааст. ӯ ибтидо донишкадаи политехникӣ ва соли 1979 донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм карда, баъдан дар Мактаби олии партиявии Тошкент низ таҳсил кардааст. искандаров солҳои 1987-1990 котиби якуми кумитаи ҳизби коммунисти ноҳияи Ванҷ ва солҳои 1990-1992 раиси шӯрои вакилони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ҳамзамон муовини раиси шӯрои олии Тоҷикистон буд. соли 1991-1992 раиси шӯрои олӣ ва аз 7 сентябр то 19 ноябр соли 1992, яъне баъди истеъфои Раҳмон Набиев ва то интихоби Эмомалии Раҳмон раиси шӯрои олӣ буд. маҳз баъди канор рафтани ӯ аз мақоми раиси шӯрои олӣ дар иҷлосаи 16-уми шӯрои олӣ дар моҳи ноябри соли 1992 дар қасри Арбоб дар Хуҷанд роҳ барои интихоби Эмомалии Раҳмон ба мақоми раҳбари аввали Тоҷикистон боз шуда буд. аз мусоҳиба бо Радиои Озодӣ дар арафаи 70-солагиаш акбаршоҳ искандаров гуфт: зимни натиҷагирӣ аз 70 соли зиндагиаш худамро бисёр сарзаниш мекунам, ки ману ҳамкоронам натавонистем пеши рӯи ҷангро гирем. албатта ин омилу сабабҳои зиёде дорад, ки барои чӣ мо натавонистем. ба ҳар ҳол худамро доим дар ҳамин масъала гуноҳкор ҳам ҳисоб накунам. фикр мекунам хубтар бояд кор мекардем ва тамоми чораҳоро меандешидем, то пеши рӯи ҷангро гирем. албатта ҳамааш аз ман вобастагӣ надошт. раиси ҷумҳур буд, шахсиятҳои дигар буданд, лекин дар маҷмӯъ фикр мекунам тамоми мардуме ки дар сари қудрат буданд ҳамаамон гунаҳкор будем. искандаров баъди канор рафтан аз мақоми роҳбари аввали кишвар чанд сол ба ҳайси сафири Тоҷикистон дар Қазоқистону Туркманистон кор карда ва соли 2016 ба нафақа рафт. ӯ ҳоло дар пажӯҳишгоҳи фалсафа ва ҳуқуқи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ба гуфтаи худаш машғули корҳои илмию таҳқиқотист. акбаршоҳ искандаров 5 фарзанд дорад. соли 2000 ӯ китоби худашро бо номи «Чашмаҳои дӯстӣ» чоп кард.